месси ба таври ногувор бояст ва хонаҳои ҳамсояҳояшро барои садои нофурӯамашон харидорӣ кардааст. Ин ягона кори ғайриоддии Лео нест, ки месси бо пулҳояш кардааст. оиди чизҳои қиматбаҳои месси имрӯз ҳарф хоҳем зад. Аз ҳафташ беҳтарин бозингар будан танҳо барои шоу ва пулҳои нақди зиёд нест, пулҳои калон. ҳаёти месси дар барселона хело хуш буд. ӯ дар он ҷо 168 миллион доллар дар як сол мегирифт ва иловатан аз таблиғот низ даромад дошт. тақрибан 40 миллион доллар. ҳолат бад шуду месси тарки даста кард, вале ба инам нигоҳ накарда дар ПСЖ ҳаёташ тағйир наёфт. ӯ дар Париж 75 миллион доллар музд дорад. албатта аз Барса дида камтар, вале маоши якҷояаш хело боло шуд. ба гуфтаи Forbes месси даромади зиёдтаринро соҳиб аст. ин манбаъ маълумотҳои дақиқ медиҳад. месси ин қадар маблағро чӣ кор мекарда бошад? дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. хонаи месси бисёрам бо фароғат ба ҳисоб меравад. нархашам хело назарраст 7 миллион доллар аст ва месси ҳамроҳи оилааш то чанд вақти пеш он ҷо зиндагӣ мекард. хона танҳо барои зиндагӣ нест ва масоҳаташ хело калон мебошад. театри шахсӣ, толори машқӣ, ҳавзи шиноварӣ ё спа, вале месси айни ҳол он ҷо иқомат надорад. лео дар фаронса манзили муваққатӣ дорад. нархи он бошад 41 миллион доллар мебошад. ин бино монанди хонаҳои муқаррарӣ нест. хона қиссаи худро дораду монандӣ ба давраҳои Шекспир дорад, яъне қасри гулобӣ. он ҷо президенти Фаронса Чарлз де Гал 3 рӯз соли 1940 дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон зиндагӣ кардааст. месси вақти он ҷо зиндагиро оғоз кард, бо отоқҳо мушкилӣ надошт, чунки бино 30 хонаи хоб дохилаш дорад ва ҳатто ҳавзи дохилии зебое дорад. ҷузъиёти дигари хона беназир ҳастанд. тибқи пешниҳоди тарроҳон месси 2 миллиард доллар танҳо барои таъмири хонаи қаблиаш додааст. дизайни нави хона нархи онро ҳам боло бурд. бисёриҳо аз садои ҳамсояҳояшон шикоят мекунанд. чӣ кор кардан мумкин? дар ҳолати месси ҷавоб осон аст. хонаи онҳоро ҳам мехарад. агар он қадар маблағ ки бошад, ҳатман дил мошини зебо мекашад. месси мошине дорад ки ҳам ӯ ва Роналду дӯсташ медоранд. месси ба гуфте мошини қиматтаринро дорад. Лео ва Роналду на танҳо дар майдон бо ҳам рақобат мекунанд, балки дар дигар чизҳо низ ҳамин хеланд. соли 2016 ду ситораи футбол дар ауксион иштирок доштанд ва мехостанд Ferrari 335 соли 1957ро харидорӣ кунанд, ки онро Стерлинг Мосс дар Гран-при Куба соли 1958 рондааст. охирин нархи мошин 37 миллион доллар буд. бисёриҳо мегӯянд ки месси наздик ба харидории мошин буд, вале соҳиб шуд ё не маълум нест. оё месси ин мошинро дорад? дар комментария қайд кунед. ба ҳар ҳол ин Ferrari ягона мошини месси нест. тибқи иттилои Сан, коллексияи мошинҳои месси 3 миллион доллар мебошад. ӯро бештар бо Мини Купер мебинанд, ки дар Аврупо машҳур аст. ба ҷуз он Пагани Зонда ҳам дорад, ки 1 миллион 850 ҳазор доллар арзиш дорад. Мазерати Гран Туризмо бошад тақрибан 123 ҳазор доллар аст. Ferrari F43 бошад 200 ҳазор доллар ва Audi R8 V10 бо нархи 100 ҳазор доллар дар гаражи ӯ қарор дорад. баъзан вақт мошин барои ӯ кифоя нест. чанд сол қабл месси тайёраи шахсиам ба иҷора гирифта буд. ба гуфтаи инсайдерон тайёра 2 ошхона, 2 ҳуҷраи хоб ва 16 ҷои нишасте дорад, ки ба рахти хоб табдил меёбад. тайёра коркар шудааст ва рақами 10 дар канораш дораду номи оилаи месси дар он навишта шудааст. ин тайёра Gulfstream соли 2004 буда, нархаш 15 миллион доллар аст. пуле ки месси ба осонӣ дода метавонад. иҷораи ин гуна тайёра хело гарон аст. аксари мултимиллионерони футболӣ монанди Неймар ва Роналду низ тайёраҳои шахсӣ доранд. агар месси ҳам дошта бошад, ин чиз ҳайратовар нест. ин ягона чизи гарони месси нест, ки ба иҷора гирифта шудааст. месси киштие ба иҷора гирифта буд, ки барояш тақрибан 50 ҳазор доллар дар як ҳафта буд. месси бо дӯстонаш Луис Суарес ва Сеск Фабрегас дар Ферментураи Испания истироҳат карда буд. онҳо якчанд аксҳои якҷояашонро низ пост карда буданд. месси ҳамчунин ба аксессуар ё аниқтараш соатҳои қиматбаҳо шавқи зиёд дорад, ки аз ҳама гаронтаринаш ин соатҳои тӯпи тиллоӣ мебошад, ки 400 ҳазор доллар арзиш дораду танҳо барои худаш омода шудааст. Лео аксари вақт аз либосҳои ягона истифода мебарад, вале сад накунад монанди дӯсташ Неймар шудан наметавонад. боз ягон чи ҳаст, ки қайд накарда монда бошем. агар шумо ягон маълумоти дигар дошта бошед, ҳатман дар комментария қайд кунед ва пайгири мо бимонед. хайр дӯстон.